салом дӯстон, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва дар инҷа плейра интихоб мекунем ва моро бозиро нишон медиҳад. Ва дар инҷа бошад дута овай, ови зарда ва ови кабуд. Агар мо ови зарда бикушоем, моҳии мо мебарад ва мо бозиро бой метаҳем. Агар ови кабудро бикушоем, мо бозиро мегзарем ва пулкор мекунем. Ва биё ҳамин калита мекушоем, ови кабута ҳамин калита камтар ҳис мекунем ва ина ов омадак ва ов пуршид ва моҳии мо зинда монд. Ва ина мо раунда гузаштем ва як калид баридем. Ва дар инҷа нишон дод, ки раунди дуюм гузашта шуд ва танга дар баланси мо гузаштак. Ва агар мо бихоҳем, ки пул бисёртар кор кунем, дар инҷа значоки плейра нишон медиҳем баршида танга ва мо дар реклама нишон медиҳем. Ва ина реклама бучида крестика зер мекунем ва реклама маҳкам мешавад ва ина бо пул 2 баробар зиёдтар мо кор кардем. Ва дар инҷа боз ҳастай метавонем ба қатъи бозшон ҷамъ кунем ва инҷа боз файта интихоб мекунем. Ва дар инҷа ова нишон додагай ва дар инҷа алова нишон додагай. Ва агар рӯзи мо аловаҳӯй кунем, моҳии мо мебарад. Ва барои ҳамин аввал ова мекушоем ва алов хомӯш шидак. Ва дар инҷа бошад наки калити дуюма мекушоем ва инҷа моҳия ов биёяд дар рости моҳӣ. Ва ина рости моҳида ов омадак ва моҳии мо зинда монд. Ва ина раунди сеюмам гузашта шид ва агар шумо бихоҳед бо ҳамин хел реклама тамошо мекунед ва 2 баробар пултона зиёд мекунед. Ва агар бихоҳед, ки раунди дигаша интихоб кунед, некста интихоб. Ва мо ҳамин сурати хоначаро интихоб мекунем ва менюи асосида медроем. Ва дар инҷа бо дарҳамбозӣ медроем ва инҷа настройкаро интихоб мекунем. Дар инҷа бошад мо метавонем музикаҳоро бикушем ё ки гирён кунем. Агар шумо дар кор бошад, инҷа музикаҳоро мекушед ё ки гирён мекунед. Ва обратно ҳома интихоб мекунем ва менюи асосида медроем. Ва баланси ман 3828 танга шид. Ва инҷа аз тарафи дасти чап менюро интихоб мекунем ва валет навистагиро интихоб мекунем. Ва дар инҷа баланси моро нишон медиҳад ва шумо бояд 50000 танга кор кунед, баъд метавонед пултона бигиред. Пуловона метавонем дар кашлоки биткоин ва эфириум метавонем пуловона бигирем. Ва инҷа аз тарафи дасти чап стрелкаро бо интихоб мекунем, инвайт ирно интихоб мекунем, яъне ки силка роӣ мекунем дӯстонмонда вақте регистратсия кардан ва мо бо инҷа зиёдтӣ пултар кор мекунем. Ва ин дар инҷа tap to copy ҳамин копироватта интихоб мекунем. Ва силкаи мо копироват мешавад. Ҳамин силкаро дӯстонмонда роӣ мекунем ва мо бо дополнительно зиёдтар пул кор мекунем. Ва бо стрелкаро назадта интихоб мекунем ва аккаунтро интихоб мекунем. Дар инҷа бошад аккаунти моро нишон додагиай ва пуле ки мо кор кардагием ва лог аут агар интихоб кунем, мо аз ҳамин бозӣ мебароем. Ва бо стрелкаро назадта интихоб мекунем. Ва дар инҷа инструктор ҳастад дар бораи ҳамин бозӣ навистагиае, ки чӣ кор кардан дар кора, чӣ хел пул гирифтан дар кора, ҳамааш дар инҷа навистагиае. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.